Ба наздикӣ филми тоҷикӣ дар канали Саймуддин 91 интизор бошед. Филмҳои чётко чётко барои бародарои ғариб пешкаш мекунем. Салому алейкум, бародаро. Ба наздикӣ кино филми тоҷикӣ мебирояд, бародаро. Интизор бошед. Салом алейк, бародаро ва мухлисони Фаридуни Танҳоӣ ва Саймиддин 91. Рӯзҳои наздик филми «Қасди бародар» дар канали Саймиддин 91 интизор бошед. Айни ҳол мо дар навори филми «Қасди бародарем». Короче, ҳафтак ҳаштак реки та кашол. Мизанане. Барои бародарои ғариб аи филми тоҷикӣ аи «Қасди бародар». Зинда бошед, интизор бошед.